парвандаи ҷиноятӣ бо айбдории шаҳрванд Тоиров Носирҷон Мақсудҷонович соли таваллудаш 1976 дар содир намудани ҷинояти дар моддаи 110 қисми 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон пешбинӣ шуда, ки аз тарафи кормандони мақомоти милитсия моҳи марти соли ҷорӣ ба қайд гирифта шудааст, баъди бандубаст аз рӯи меъёрҳои юридикӣ барои моҳиятан баррасӣ ба мақомоти суд ирсол гардида, маводҳои он мавриди тафтиши судӣ қарор гирифт. дар маҷлиси ошкорои судие ки дар бинои суди шаҳри Хуҷанд баргузор шуд, раисикунанда судя Савриддинзода Акмалҷон Одилҷон парвандаи ҷиноятии мазкурро таҳлилу муҳокима намуда, судшавандаро дар қасдан расонидани зарари вазнин ба саломатӣ, ки нисбати ҳамсараш раво дидааст, гунаҳгор ҳисобида, ҷазо дар намуди маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати 5 сол таъин кард. Бодасаси моддаи 332, 336, 338, 339, 341, 344, 347 ва 348 Кодекси мурофиавии ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон суд ҳукм кард. Тоиров Носирҷон Мақсудҷонович бо моддаи 110 қисми 1 Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон гунаҳгор дониста шавад. Ба Тоиров Носирҷон Мақсудҷонович мувофиқи моддаи 110 қисми 1 Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷазо дар намуди маҳрум сохтан азодӣ ба муҳлати 5 сол бо адо намудани ҷазо дар калони ислоҳӣ дорои низомаш пурзер таъин карда шавад. ин ҳодисаи ҷиноӣ бар асари як нофаҳмӣ миёни зану шавҳар Носир ва Зарина Тоировҳо дар муҳити хонавода рух додааст. Аз сабаби оне ки зан дархости шавҳарашро дар хусусӣ ба ӯ додани 50 дирҳам шӯхиомезона рад карда кашолкорӣ мекунад, чунин муносибат ба шавҳар хуш наомада, бинобар асабӣ шудан бо пояш ба шиками ҷабрдида мезанад, ки ба замин афтода аз ҳуш меравад. натиҷаи зарба тавре аз хулосаи ташхиси судӣ тиббӣ бармеояд: осеби пӯшидаи шикам, шикасти қабурға, даридани испурҷ бо оризаи хунравии дарунӣ ва камхунии дараҷаи вазнин буд, ки ба ҳаёт ва саломатии Зарина Тоирова таҳдид мекард. ҳарчанд дар рафти мурофиаи судӣ судшаванда пурра ба гуноҳи худ иқрор шуда, ҷабрдида ба хотири ду фарзандро аз тарбияи падар маҳрум насохтан ва пойдории оила гуноҳи шавҳарро бахшид, судя адолати судиро татбиқ намуда ҳукми ниҳоиро эълон кард. ҷазои маҳбасии 5 сола оқибати баҳсу номуросоиҳои бемавриди хонаводагист. вақте дар оила якдигарфаҳмӣ нест, ҳатто 50 дирҳам сабаби нороҳатӣ шуда метавонад. оилаи солимро устувортарин пойдевори ҷомеаи солим мегӯянд. роҳбарияти олии кишвар соли 2015-ро ба он хотир соли оила эълон кард, ки ҷомеаи Тоҷикистон бори дигар ба фарҳангу арзишҳои оиладорӣ таваҷҷӯҳ кунад. новобаста аз коргузориҳои мақомотҳои дахдори давлатӣ дар ин самт ва тарғиби маърифати оиладорӣ, баҳсу муноқиша дар баъзе аз хонаводаҳо ҷой дорад, ки ҳосили он хусумату бадбинӣ ва ҳатто ба содиршавии ҷиноят оварда мерасонад. меҳру муҳаббати аъзоёни оила кафолати пойдории хонавода аст, на ин ки зулму ҷабр нисбати ҳамдигар.